бунёди инфраструктури нақлиёт барои ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон ва осон намудани содироти молу маҳсулоти ватанӣ ниҳоят муҳим мебошад. имрӯз дар мамлакат дар заминаи татбиқи сиёсати муваффақи роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат дар соҳаи роҳу нақлиёт лоиҳаҳои зиёди давлативу сармоягузорӣ мавриди татбиқ қарор доранд, ки барои ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон заминаи боз ҳам устувор фароҳам месозанд. корҳои таҷдид ва азнавсозии роҳи автомобилгарди Душанбе-Бохтар, ки дар доираи ҳамкориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо шарикони рушд амалӣ мегардад, рӯз аз рӯз бо истифода аз тамоми имконоту шароити мавҷуда дар ҳама қитъаҳои он вусъат дода мешавад. вусъати корҳо дар ин роҳи дорои аҳамияти зиёди ҷумҳуриявию байналмилалӣ дар ду марҳила идома дорад. мутахассисон муҳандисони дохиливу хориҷӣ корҳои роҳсозиро бо ҷалби техникаҳои муосир дар асоси нақшаҳои таҳризӣ гардида ва зери назорати доимӣ амалӣ менамоянд. айни ҳол дар километри 17-уми роҳи Душанбе-Бохтар қарор дорем. дар ин ҷо корҳои хобонидани мунфарш қабат якум корҳои иҷро шуда истодааст. сифати корҳо аз тарафи машваратчиёни маҳаллӣ ва хориҷӣ зери назорат қарор дорад. таҷдид ва азнавсозии марҳилаи яки роҳи автомобилгарди Душанбе-Бохтар 33 километрро дар бар гирифта, мунфаршкунии қабати якуми роҳ аллакай дар қисмати бештари он иҷро гардидааст. роҳсозон бо истифода аз имконот васлу насби сафолакҳои байни роҳро низ дар асоси нақша анҷом медиҳанд. дар ин марҳилаи роҳ зиёда аз 240 нафар ва 100 техникаю таҷҳизот ба кор ҷалб гардидааст. ҳамин гуна раванди созандагӣ дар роҳи автомобилгарди Душанбе-Бохтар марҳилаи ду низ бо ҷалби мутахассисону муҳандисон ва техникаҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. марҳилаи дуюми роҳ аз деҳаи Чашмасорони ноҳияи Хуросон то шаҳри Бохтар 40 километрро дар бар мегирад. дар доираи татбиқи ин лоиҳа бунёди пулҳо, чорсу ва гардишҳо, истгоҳҳо низ ба нақша гирифта шудааст, ки аллакай қисмати зиёди корҳо дар ин самт амалӣ гардиданд. шоҳрои Душанбе-Бохтар имрӯз аз дараҷаи 4 ба дараҷаи 1 сохтмонаш рафта истодааст. сифатро дар мадди аввал мегузорем. корҳо айни ҳол мувофиқи нақшаи пешбинишуда рафта истоданд ва аз рӯи нақшаи пешбинишуда мо кор карда истодаем. дастрасии саривақтӣ ба масолиҳи зарурӣ ва роҳандозии истеҳсоли маҳсулоти оҳану бетонӣ ва конструксияҳои оҳанин аз ҷониби мутахассисон имкон додааст, ки корҳои роҳсозӣ мувофиқ ба талаботи мавҷуда ва босифат анҷом дода шавад. барои амалӣ намудани корҳои роҳсозӣ дар ин марҳилаи лоиҳа маводи сохтмонӣ ба миқдори зарурӣ захира гардида, қубурҳои обгузар, тахтасангҳо, деворҳои ҳимоявии оҳану бетонӣ ва дигар маҳсулоти зарурӣ омода мебошад. барои анҷоми босифати корҳои роҳсозӣ 288 нафар мутахассисони муҳандисон ва 96 адад техникаву таҷҳизот ҷалб гардидааст. дар марҳилаи дуюми роҳи Душанбе-Бохтар 9 адад пул ба нақша гирифта шудааст, ки аз ин 9 адад 8 ададаш пурра аз навсозӣ аст ва 1 ададаш таъмир аст. айни ҳол мо дар пули рақами 11 қарор дорем, ки дар ин ҷо аллакай мехсунҳои пул ба итмом расиданд, ки дар чуқурияшон 12 метр мебошад. айни ҳол дар инҷа санҷиши мехсунҳо рафта истодааст, ки дар ҳар як мехсун 337 тонн бояд ки мо санҷиш кунем. бино ба иттилои масъулон, дар марҳилаи дуюми роҳ корҳои хоканӣ то ба имрӯз наздики 50% сохтани таҳкурсии оҳану бетонӣ, қубурҳои обпарто зиёда аз 98%, васл намудани қубурҳои обпарто 55%, бетонпӯш намудани деворҳои ҳимоявии оҳану бетонӣ 100% иҷро гардида, кӯчонидани хатҳои коммуналӣ низ дар асоси нақша амалӣ мегардад. корҳои роҳсозӣ дар ҳар як қитъа дар асоси назорат ва санҷиши пайваста амалӣ карда мешавад. ташхисгоҳ дорем. маҳсулоте ки вориди ин лоиҳаи мо мешавад, албатта аз тарафи мутахассисон, аз тарафи машваратчӣ бо назорати фармоишгар албатта ки пурра ташхиси лабораторӣ мегузаронанд ва аз рӯи хулосаи
лабораторӣ ташхиси лабораторӣ мо кор карда истодаем. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз солҳои аввали истиқлоли давлатӣ раҳоӣ аз бомбаси коммуникатсиониро яке аз ҳадафҳои стратегӣ эълон намуда, дар ин давра дар заминаи амалӣ гардидани барномаҳои гуногуни давлативу сармоягузорӣ дастовардҳои назаррас ба миён омадааст. мавриди истифода қарор гирифтани роҳи автомобилгарди Душанбе-Бохтар ки дар асоси нақша соли 2021 пешбинӣ гардидааст, барои баланд бардоштани самаранокӣ ва таъмини бехатарии ҳаракати воситаҳои нақлиёт мусоидати фаъол хоҳад кард ва раванди ҳамлу нақли молу маҳсулотро беҳтар ва содироти онро боз ҳам афзоиш хоҳад дод.